ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон аппарат, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои карамода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Бохтар, аз шаҳри Ваҳдат, Ҳисот, Турсунзода дӯстон азиз ва аз дигар тарафҳо. ва ҳаст аппарати собунбарорӣ аст ки фурӯша ва ҳаст дӯстон азиз. хоб замини холӣ дар кор аст ки аз территорияи шаҳри Бохтар ки замини холӣ дар кор аст, срочно мехарем, касе ки дорад рӯй кунам. ва сета ҷои холӣ аст ки аймазка мошини майда ба Тоҷикистон меояд ки сета ҷои холӣ дорам, бо нархи арзон мебарам. ба кадоме ки лозим бошад рақамошро мебинед, шумо занг занед, се ҷои холӣ дорам. ва дӯстон азиз, чӣ реклама дорем марамат рӯй кунед, навора имрӯза расар мекунед, курси имрӯза 140 сомонӣ навора расар мекунед, то охираш тамошо кунед, марамат рафтем. дорухонаи шифофармо доруҳои табииро пешниҳод мекунад. пастаи эпмиена барои боқувват ва фаъол гардонидани обутоби бадани мардҳо, барои фаъол гаштани сперматозоидҳои шахсони бефарзанд, хунгирии пойҳо ва рагкашӣ, барои баланд бардоштани ҳавсала аст. ханзал барои дарди дасту пойи миён, ревматизм, равғани хилба барои хунукгирӣ ва сангу намаки гурда, пешобдон, простатит, самиюван барои иштиҳо ва фарбеҳи нерӯмандии ҷисми шумост. бо шифофармо бошед. шифофармо ба шумо шифо мехоҳад. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст ки срочное қарор дорад дар ноҳияи Вахш, дар деҳаи Файзбахш гуфтага аст. соҳибуш ноҳияи Вахш, территорияи шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш, деҳаи Файзбахш. обши 26 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки об ва свет ҳаст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, якта долол, баня, анҷомхона, аловхона ҳаст. ва инчунин дарахтони мевадиҳанда ҳамаи намуд дорад ки мисли боғ, дарахтони мевадиҳанда, хонаш тайёр, обши ҳамаш аст. об ва свет проблема нест, об ба пеш хона мегзарад. хона мегӯяд срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 235 000 сомонӣ, бо муомилаи хуби хуб дорад. бениҳоят нархи хуб ки тембули ки замини кушост бо боғ моғ ҳамаи намуд шароитош ҳаст. хоб ин ҳамин рақамҳои соҳиб ки рақамҳои расия 24 соат кор мекунанд ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. хоб кадом меда ки агар ки маҳқул бошад занг занем, бо мега хона муомила мешавад, хай замини корам, обшим дарахтони мевадиҳанда, боғ, об да дуруша. ина мисол чихеле ки дар навор дидесен, беҳтарин вариант ай. марамат дигар маълумотша аз худашон гирем. ва дӯстони азиз, шумо дам агар амхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, аппарат, чизе ки барои реклама кардан бошад, марамат рӯй кунем, мо реклама мекунем. лайкотонро фаромӯш накунед ва навора подписааш кунед. мегзарем ба дим эълони навбатӣ. дӯстони азиз, эълони навбатӣ аст ки срочно ки 3 ҷо аст ки аймазко ба Тоҷикистон, яъне ки мошини майда мебиёд ки 3 ҷо аст, нархи арзон кати шуморо меоранд. шахсоне ки агар ба Тоҷикистон агар сафар дошта бошед, на ба шумо варианти хуб мошини майда мебиёд ба территорияи Тоҷикистон, яъне ки канечкашон территорияи Душанбеда оварда мерасонад. агар ки дигар ҷо бошад, бо инаш бо маслиҳат мешавад. агар шофёрам бошад, шофёрам яъне ки қабул мекунанд. агар дӯстон азиз, ва 3 ҷои холӣ агар шофёрам дошта бошад, агар шофёре ки масалан тона мошина карда, агар бакала гира, хелам одам дар кор аст. ин ҳамин маркаи мошина ки ба наздикӣ ба Тоҷикистон сафар мекунанд, 3 ҷои холӣ доранд ки бо нархи арзон шуморо оварда мерасонанд. нархи оварда бо маслиҳат тариқи дӯстон азиз маслиҳат кардем, нархиш арзон меорем. ин ҳамин рақамҳои соҳиби мошина аст ки кадом метавонад агар Тоҷикистон ки меен, занг занем, маълумотҳои пурра ва аниша аз худашон гирем, марамат срочно. мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. аппарати собунбурорӣ аст, бадро ки аппарати собунбурорӣ ки срочно фурӯхта мешавад. аппарат барои бизнес, барое ки мақсад оилавӣ бизнеси хона да беҳтарин аст. аппарат мегӯяд собунбурорӣ 1 моҳ пеш мегӯяд харидем, просто ай сабабе ки мегӯяд ки вақт наёдем истифодаш барем, ба ҳамин хотир мегӯяд мефурӯшем ша. аппарат мегӯяд 2 мотор дорад ки 220 ва 380 волта мегӯяд срочное. аппарат дӯстони азиз беҳтарин ки барои бизнес ва барои даромади хуб кардан. ҳамин аппарат Тоҷикистон уже омадеся барои собун бурвардан, чанд намуд собун, яъне ки бо ҳамин маълумотои пурраша худатон мегирем. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 11600 сомонӣ бо муомила мешавад. алишам мешавад, мега ягон мошине ки ҳамин нарх да бошад, мега ба мошинам алиш мешавад. дӯстони азиз, аппарат барои собун бурвардан аст.
خب دیدم اینجا خیلی معلوماتش مقصد که اگر که نفهمیده باشید با زنگ زنید ایسای باشه که سروچنای هم علیش بموشید هم سوماکی اپارا در دوشنبه مرامت زنگ زنید. مگذاریم با چهارم اعلان نوبتی. دوستان عزیز زمینی فروشی لازمه که سروچنا زمین از شهر بختر باشد. سومشون تیاره. کدام اگر زمینی فروشی از تریتوریای قرغون تپه شهر بختر تریتوریای سربند اگر زمین داشته باشد нархҳои то 50 то 55 $1 сомонӣ боша мехаранд. ҳами ака сумшон тайёр астае. илтимос мега фақат ки замин фурӯшане ки замине ки кадоме ки дора замини фурӯшӣ дар ҳамин рақамҳо муроҷиат кардед замини шуморо мехаранд. боз такрар мекунем замини фурӯшӣ аз гирдванаи шаҳри бухтар ёки территорияи сарбанд бошад мешавад. рақамҳошо рақамҳои россия ватсап доранд. дӯстони азиз ина дар рақамҳошо ки занг зада ки дар ватсапшо нависед замини шуморо мехаранд. кадоми дар ки замини фурӯшӣ аст аз шаҳри бухтар аз территорияи сарбанд аз шумо хоҳиш ки дар ҳамин ака мақсад ки нависен сумшон тайёра мехаранд. агар ягон маълумот дошта бошед ягон фурӯшӣ дар ҳамин ака муроҷиат кунед дар моҳи шарифи рамазон ба шумо як кори савоб мешавад. ва мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳо далши тамошо кунем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае ки срочна қарор дорад дар шаҳри душанбе дар 9 километр. духонага квартира астае ки дар 9 ошона қарор дорад. не ки нагуфтем ки доми чанд ошона дар 9 ошона гуфтага астае соҳибаш 43 квадрати метрае ки бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис ремонтои ҳозиразамон квартира ҳама шароитош термис ҳам дорад. хоб мега срочна мегад мефурӯшад бо нархи 300 000 сомонӣ ки бо муомилаи хубам мешавад. шаҳри душанбе территорияи 9 километр хона тайёр медорои зиндагӣ мекунӣ. хоб харидори аниқ боша мега бо муомила мешавад. на рақамошон аст мегафон кадоми даки аз территорияи душанбе 9 километр ки лозим бошад марамат занг занем боқӣ монда маълумотша аз худашон гирен. ва дӯстони азиз аз кадом шаҳр аз кадом ноҳия аз кадом территория ки ба шумо хона замин чизе ки лозим бошад дар таги комментар нависем. агар мо дар видеои оянда аз фурӯшандаҳо ёфтем пешкаш карда ба шумо видео мекунем пешкаш мекунем. хоб хоҳиши мо ҳамин ки лайкотона фаромӯш накунем гузорем ва силкаи навори моро дар кадом сайтҳое ки метавонед силкаша падлисаш кунем раҳмат бар дастгиритон. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар кӯчаи маърифатӣ гуфтагӣ астае соҳибаш 4 сотиқ замин маҳсулот астае ки 3 дар хона кардагӣ астае ки хонаи коробка. хоб ноҳияи рӯдакӣ ленис карда кӯчаи маърифатӣ мегӯяд срочна мегӯяд. агар ягон хоб мошинам боша мегӯяд вариантоша мебинем алиша мекунем. хона мегӯяд лаби роҳдае аз роҳи калон мегӯяд 1 километр мегӯяд тақрибан то хунара. гирдванаш полни худ одамои зиндагӣ дорад. нархаш мегӯяд 90 000 сомон аст. бадарон хайбу қайчон муомила мекунад. территорияи рӯдакӣ маърифатӣ 90 000 сомон хонаи коробка астае. ин ҳамин рақамҳо мегафоншон агар ки кадометон даки маъқул боша бо занг занем маълумотои пурраша аз худашон гирен барамад. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае ки срочна қарор дорад дар шаҳри турсунзода дар 4 микрорайон гуфтагӣ астае. дӯстони азиз лаби роҳ духонага квартира астае ки дар 8 ошина қарор дорад 70 квадрати метрае бо се таъмин аст. дӯстони азиз кухни гарнитур хоб кондитсионер телевизор люстра ва кори дигар чизо дорад ки хоб лифтам дорад кор мекунад. ремонтои сатфоизае. нархи квартира мега 240 000 сомонӣ аст. бо муомила мекунем ва ин рақамошон аст мегафон кадоми даки лозим аст марамат занг занем бештар маълумотша аз худашон гирем. дӯстони азиз бо такрар мекунем ки агар шумо даҳам хали квартираи фурӯшӣ хонаи заминӣ замини холӣ ягон аппарат ягон мошин ягон техника барои реклама кардан чизе ки набошад барои мақсад ки мо фурӯш намонем сурат маълумотшо ки бо мо тамос гирем мо рекламаш мекунем. лайкотона фаромӯш накунед албатта ки барои хизматҳои мо ва навора то охираш тамошо кунед силкала граулни дар ватсап имо падлисаш кунед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон ки қарор дорад дар ноҳияи шаҳри туз дар носири хусрав гуфтагӣ астае соҳибаш 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ астае ки хонаи коробка болош пӯшондагӣ мақсад ки ремонт бар дар тиреза надорад. мега срочна мегӯяд мефурӯшем бо нархи 95 000 сомонӣ бо хай қатчон муомила мекунед. кадоми даки дар кор астае ай ноҳияи носири хусравда 95 000 сомон нами хона коробка. рақамошон дар поёни видео аст. кадоми то ки лозим бошад марамат занг занед ва навора то охираш тамошо кунед аз хонаҳои арзон бохабар шавед.
мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае ки срочное қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар пеши яъне тетста пеши ходоки 07 пеши мактаби 12 яъне тетста ҷойи хубае. Духонага квартира астае ки дар 7 ошона қарор дорад, доми 10 ошона астае, 46 квадрати метрае. Дом мега лифт дорад, евраримон люкс кадаги астае назди мактаби 12 пеши боғи Ҷалолиддини Бахри Румӣ. خب با صفت اعلی ریمون که دیگه است خونه تیاره. نرخ کвартира 276,000 сомонӣ. این نرخ همین خیلی چون موندیا 276 تا با خیلی قچون معامله میکنین. از شما وقت خواهش کرده است که التماس میگه بهوده زنگ نزنن، فقط آدمانی خریدار که چون که میگه منم آدمی کارگری مقصد که وقتی منم وقتشون نگیرم، فقط آدمانی خریدار انیق میگه اومده بینن مخوشون شد ارزان میگه تز خدا که 07 مکتب 12 در نزدیکش обши маркази шаҳр марава дига маълумота боз гирем. Мегзарем ба даҳам хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки срочное қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи истигузор гуфтага астае Сойбӯш. 7 сотиқ замин маҳсул дорад ки 3 дар хонаи барак кардага астае ки хонаҳо тайёра барои зинда кардан. Дарахтони мевадиҳанда ам дора об свеч ам астае хай маълумоти пурраша бо мегирем ва дӯстони азиз ҳуҷҷат мега дорад. нархи хона 120,000 сомонӣ астае. ҳай бо халчон муомилаи хонаҳои барак дарахтони мевадиҳанда 120 та деҳаи истигузор шаҳри Ваҳдатда. хоб рақамошон ҳастам мегафон кадоме дар ки аз шаҳри Ваҳдат ҳам хона ки лозим бошад марҳамат дӯстони азиз бо занг задан маълумотҳои пурра ва ҳаниша тариқи телефон аз соҳиби хона гирен. ба хотири меҳнатҳо мо як лайка ҳозир гузорем, фаромӯш накунед ва силкаи навормо хоҳиш мекунем падлисаш кунед. мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки срочное қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар тарафҳои қишлоқи Тиллоӣ гуфтага астае. Тангени 7 мега меравад, ҷои беҳтар аз рӯи калон мега 150 метр. 5 сотиқ замина мега замини худашона ки нимша мега мефурӯшем. замини назди ҳавлигӣ яъне ки замини хонаи худшона пеши хонаи дуран ҳамира 5 сотиқша мефурӯшанд. замин мега обсвет мега дар наздикиша тангени 7 мега меравад аз рӯи калон 150 метр. мактаби нав ва дӯстони азиз мактаби нав наздикиш қишлоқи Тиллоӣ шаҳри Кӯлобда. нархш мега 40,000 сомон астае. бо муомила мекунем мега обсвечон дар наздикиш рақамошон 918. кадоме дар ки мақсад ки ҳамин замин хеле лозим ки боша марҳамат занг заред бештар маълумот чагирен. ва дӯстони азиз ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.